Падарҷон, шумо чӣ кор мекунед? Сценария менависам, духтарҷон. Падарҷон, беҳуда худатонро рӯзу шаб ғам медаҳед. Ин мардум тамошо мекунанду подписатсия намекунанд. Падарҷон, апам рост мегӯяд. Ин мардум ҳамихел бахиланд, ки тамошо мекунанд, ҳатто як лайк намемонанд. Падарҷон, ман як чиз гӯям, хафа намешавед? Ман ба гапҳои апа воқеан розиам. Ин мардум тамошо мекунанду ҳатто як комментарияи хуб наменависанд. Ин мардум Ман боварӣ дорам, духтарҷон, ки аз ин пас меҳнати ману ту додару хоҳаратро қадр карда ҳам лайк, ҳам подписатсия